Хоб бачаҳо омадан, ин бачаҳо ина камшон ина додар ма овардем. Бояд ки патента месупоридан. Хоб дар иҷа дар берун ғайр аз яки соати 6:30 расидем, чанд расидем? Чанд расидем? Хулоса соати чанде расидем, дар берун дар очрат истодем, дар ҳамин хинакӣ ман қачон истодам хела. Хоб ғайр аз ин берун да истодан бо ба хотири ҳамун 10 ҳазорае ки гуфтан админӣ чидай, бачаҳо то ҳол админӣ чидагӣ нестай. Ҳоло ҳама ҳамун 10 ҳазорара месупора. Ҳар касе ки як моҳ зиёд гузашта боша, беҳтараш аввал дар кадом ҷое ки прописка карда, фарз кардем дар Подмосковье боша, аввал дар ҳамун отделение ҳамунҷа ана штрафша биспора, баъд биёяд ки мушкилиш нашавад. Чунки дар иҷа қариб як соат, якним ду соат истодан дар назди ҳамин полисия ҳамҷа ба хотири супоридани штраф, боз гуфтанд ки дар иҷа Московский областта намесупоранд. Ана ки саргардон шуда бо ягон тараф отделение ки Московский област бошад, ҳамун тараф мерем. Шумо низ метавонед пеш аз омадан, шахсое ки як моҳ гузашта бошад, метавонанд ки аввал штрафтона биспорен, чунки дар иҷа ташвиши зиёд накашен. Инем. Салому алайкум, дӯстони гиромӣ. Хоб имрӯз 18 январи соли 2022, соат 4:51 дақиқаи субҳ, саҳар. Хоб бози ҳамроҳи бародаро аз шаҳри Химки, микрорайон Сходня, ки тақрибан аз ФМС ё ки миграционная служба Сахарова тақрибан 100 километр дур аст, ҳамроҳи дӯсто равона мешавем ва ҳар он чизе ки аниқ намедонистем, мақсад дар бораи оне ки фарз кардем шахсоне ки пеш аз соли нав омада буданд, онҳо дар муддати як моҳ натавонистанд патент карда, оё штраф мекунанд ё ки не. Бо ҳамроҳии худ мо ду шахс, ду бародар, яъне ду шахсе ҳаст ки пеш аз соли нав омадан, қариб 2 моҳишон гузаштагиай, ва як акае ки баъди соли нав омад, ҳоло тақрибан якним ду ҳафта шудааст омаданаша. Оё мебинем ку ҳамон штрафи 10 ҳазорае ки буд, оё ҳаст ё ки не, дӯстон. Хоб мерем, пайгирӣ мекунем. Берунда барфзадагиай, шамолаю хунукиай, о ғарибӣ, о ғарибӣ, о ғарибӣ, эй ғарибӣ. Берунда барфзадагиай, шамолаю хунукиай, о ғарибӣ, о ғарибӣ, о ғарибӣ, эй ғарибӣ. Ғарибӣ, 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 о ғарибӣ, о ғарибӣ, о ғарибӣ, эй ғарибӣ. Ҷура ғарибӣ ҳамияй куни музат кандагиай, шабу рӯзо дар димоғат бӯи нуни очагиай, о ғарибӣ, о ғарибӣ, о ғарибӣ, эй ғарибӣ. Ғарибӣ, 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 о ғарибӣ, о ғарибӣ, о ғарибӣ, эй ғарибӣ. Дар насиби мо ҳамияй, хай чӣ кунем, зиндагиай ки ҷо ҷои картагиай, о ғарибӣ, о ғарибӣ, о ғарибӣ, эй ғарибӣ. Ғарибӣ, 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 о ғарибӣ, о ғарибӣ, о ғарибӣ, эй ғарибӣ. И гапои машухияй, ҳамаи коро туғрияй, проблемаи асосӣ фақат ки ҳами дурияй, о ғарибӣ, о ғарибӣ, о ғарибӣ, эй ғарибӣ, о ғарибӣ, эй ғарибӣ. Ғами Россия нахӯр. Ғайратира ёд карде. Хуб, дӯстони гиромӣ, омадем миграционный служба Сахарова, яъне ФМС Сахарова расидем. Соат 6:41 42 дақиқа. Хуб, ҳар чизе ки барои шумо ваъда кардем, ҳозир баъди баромадани анами бачаҳо, ака, инамира ду мошинаи қариб омаданша, ҳозир мебинем, ку штрафш менависа, намебинем. Соати 7-и саҳар бачаҳо ҳама дар навбати барои патент супоридану патент гирифтан. Инами, хоб, инами заҳматҳо дигар дар хунукӣ, дар барфи, берун барфе. Инами мардум очрача нигоҳ ку. Хати бачаҳо як хела дар ҳамонҷа очрат гирифтан, истодем, камкам хина хӯрдем, ака. Дигар таваккалшон ба худо, местан дар очрати патент гирифтан. Неки гуфтан, ки айбай нарафтай ҳамон штраф, дигар намедонем. Омадем, мошин доштем, дигар ҳамон вақт чо медонанд, патент супоришон берун камкам хина кай, барф омадест. Хоб, бачаҳо омадан, ин бачаҳо, ина камшон, ина додар овардем, бояд ки патента месупоридан. Хоб, дар иҷа дар берун ғайр аз ки соати 6:30 расидем, чанд расидем, чанд расидем? Хулоса, соати чанде расидем, дар берун дар очрат истодем, дар ҳамин хинакӣ ман қачон истодам хела. Хоб, ғайр аз и берун да истодан, бо ба хотири ҳамун 10 ҳазорае ки гуфтан отменить чидай, бачаҳо, то ҳол отменить чидагӣ нестай. Ҳоло ҳам ҳамун 10 ҳазорара месупора. Ҳар касе ки як моҳ зиёд гузашта боша, беҳтараш аввал дар кадом ҷое ки прописка карда, фарз кардем, дар Подмосковье боша, аввал дар ҳамун отделение ҳамунҷа ана штрафша биспора, баъд биёяд, ки мушкилиш нашавад. Чунки дар иҷа қариб як соат, якним, 2 соат истодан дар назди ҳамин полисия ҳамҷа ба хотири супоридани штраф, боз гуфтанд, ки дар иҷа Московский областа намесупоранд. Ана ки саргардон шуда, бо ягон тараф отделение ки Московский област бошад, ҳамон тараф мерем. Шумо низ метавонед пеш аз омадан, шахсое ки як моҳ гузашта бошад, метавонад ки аввал штрафтонро биспорен, чунки дар иҷа ташвиши зиёд накашен. Инем. Хоб, бачаҳо, рафтем. Хулоси калом, ки ана барои штраф гуфтанд, ки ягон отделение Московский област бирен, наздиктарин ҳаме ба ФМС омадем. Яктада хел чек кардан, квитансия кардан додан, бояд ки мақсад штрафа дар банк супордем, чек пеш карди, яка ҳоз бояд бигардем, бирем, бо чӣ гап мешава. Ина штрафнико. Хоб, бачаҳо, баъди чанд қадар саргардонӣ, мақсад чӣ хел саргардонӣ, рафтан дар оҷа очрат истодан, ана айҷа гуфтанд, ки мақсад ки Московский област бояд ки бирава, областа бисупора. Яке аз ами малесахона мегӯем, ам хеле наздиктарин омадем ҳамиҷа, хеле мақсад ки и чеки банкая, ҳамин хел постановление тайёр кардан, бурдем, дар банк супордем, чеки банкай. Хоб, бо иёаним ҳақиқчунан мегирифтадасен чек, суми банк 10 300 мешидааст. Хоб, ина тамом карданака мерем. Боз соат ҳози чанда? Соат 10:42 шидинака. Мерем, бо ҳози меравам, месупорам дигар экзамени дигаву дигаштанака. Хоб, ҳамин хел. Тоҷик тамошо дорад, саб бин бороша савдо дорад, тоҷик менола рӯз чӣ парво дорад. Ай саҳари омадагӣ, соат 6:55 буд, расида будем, чанде бошад. Ҳозир соат 16:48 қариб. Хуб, нав гапа гуфте сабдум ки байнда занг задан. Яке аз ҳамин бачаҳое ки оварда будемшон тамом карда биромада, як та дигаш мондагия. Ин қадар истодан ба хотири чӣ буд? Ба хотире ки на омадем чаро истодан бо ҳамун 10 000 штрафе ки ҳаст дар назди дари полисия иҷа бояд бисупорӣ. Як хеле дига истодан, баъд фаҳмидем ки мақсад дар иҷа фақат Москвара месупоранд. Бо ҳамроҳаним як рӯза шахсҳои кама қабул мекунанд. Ба ҳамин хотир як отделение дига рафтем, ҳамин наздиктарин, як тахмин 25 километр зиёдтарак. Дар ҳамонҷа областа супоридем 10 000-иву ҳамо чизи банқати 10 300 мешидаб дастай. Бо гаштем оем. Ба ҳамин хотир хай бо исоса ина нав ака якташ тамом кард. Соат рози гуфтум ку чанд шида? 16:52 шида, 5 шида, ина қариб соати 5-да. Хоб, ҳамон бачаҳое ки супорданӣ омадиян, агар як моҳ гузашта боша, беҳтарш дар чое ки ҳамо регистратсияотон накардагиен, якбора штрафа бисупорен, баъд биёен, ки иҷа заҳматаш баъд зиёд мешавад. Вақтона зиёд мегирен, расход зиёд мешавад. На бегоҳ шид, соат 5 шид. Бачаҳо то ҳол якташ тамом карда, оле айдуру набиромада, дигараш оле тамом накардааст. ФМС Сахарова. Дар шаҳраки Москва партофти мара. Поверните. Нафаҳмидам. О, штраф бемаъни штраф мон кардам. Симкартора чӣ кардӣ? Худо. Симкарта додатон. Не, ман хӯрдам. Қариб 10 800 сомон хариб чӣ кардем? Маршрут Штраф спурдем. перестроен. Майла, хоб, наорастем. Соат чандай? Страховой. Чандай соат? Телефона бинам. Ман 5-8. Бо видим, хайруша не. Не, ака Самардин, ман айра бигӣ. Чӣ? Мен намиҷа гирифтам, короче, 6000 ура додем. Чима? Охи, 1000 сум гирифтам, уҷа додем 6000. Ай саҳари барвақт омадагӣ нав бачаҳо биромагиам ба дараҷае гизалаан ки мегӯ ки як ҳафта гишна будам. Э, натури уҷа дур омадем, бандумбера як занаки дар таво ба сар ман дод зад ки. Дод мезан, надонӣ дод мезана охи. Э, надоним дод мезана, не, мана мега ки неми 4600 мега ки ба уси ҳайвои чи. Через 600 метров Кира на мега? светофоре поверните налево. Узбек ча дар ҳам дурун урус занак урус Э. пушоқоша набрура, баъд я занак не пушоқота айбиён боз набрура. Ай, айби надонистани хумона. Не, айҷош ҳама, айҷош ҳамаша фаҳмидам. Ман ҳами ягона ман ҳами қадар нафаҳмидам ки, короче, неми 4600 мега ки ба урусӣ бугу, ҳайвоне чи. Намедонӣ, кам тараққӣ местӣ, нигоҳ мекунӣ, ҳама одами пеш айта дурмагӣ чихали. Ана убернашанам хеле кардем, короче, дерен вақти дерен медуре, вақте ки либосота бадар мекунӣ, худ тухар ден аден медуре, короче, аден аден медуре, булем зана ки регимдаги паддан аларта. Ҷодам ду кас, се кас медури, дар берингӣ мебурурӣ. Короче, Поверните ма налево. қатие ду духта будам, охи ма чи хеле хати вай духтаро духтаро дар берун нест мега дуромадам, фақат мега ки, короче, нишон дадисам дастма, не мега ба русӣ бугу, короче. Пушоқу ҷамъ дӯст намекунӣ, мега давай пушоқота буру, пушоқота буриш, фақат худш гизала буда. О, гуфтесам ку. Бо мара микрофон да гуфтам, ма ис рафта омадам, микрофон да фаро кардам, ҳа, ман нашунавидам. Биё, хай, омадам, сидам папластан шуд додам, пушоқота буру, хай мефаҳмам, пушоқота буру, хай рост дар дома. Не, уҷош ама худам ҳамашам хеле кардам. Қадара гуфт 4600 ба 4 километра. Бегирам, намегирам, мегӯй ҳама 4600 мега ба урусӣ бугу, ма 4600 ки ба урусӣ чанд мешавад? А? Хай, 4600. 4600 ба урусӣ. Ба урусӣ. Ба урусӣ 4600 бугу. Азоб шуна. Хайна ки хуб ганда буд кардем да ҳамин рӯз. Шавам шид ҳеч кунам мекунам. Ҳамин рӯз буд шида шумо бо кам-кам хонаравӣ да фурди сабтон. Шумо гуфте хона меред. Нам хеле бачаҳои заҳмат дем хеле. Ғарибӣ гаштанам, дар дилам зад кӯча кӯча гаштанам, дар дилам зад дар дигар шаҳр гаштанам. Хона меравам назди модарам меравам, хона меравам назди модарам меравам. Дар дилам зад дар ғарибӣ гаштанам, дар дилам зад кӯча кӯча гаштанам, дар дилам зад дар дигар шаҳр гаштанам. Хона меравам назди модарам меравам, хона меравам назди модарам меравам. Гузашту моҳ гузашту сол гузашт, умри ман дар ин ғарибиҳо гузашт. Ман надонам чӣ сахтие дар дили ман, ин шаби ман шаб не мисли рӯз гузашт. Дар дилам